اوه عجب قویتانی برنامه کو سلام علیکم سلام علیکم. چه حلقتون اسم میکنید خوبید نازید بهترین باور اکنون معلوم است که از ضربه زدن ضربه اولوان با طور دیگر بینو اومد برای من وارد شدم دیدم که الکای فرمای ورزشی خوب است آمادگی خوب است بینگونی عزیز اکنون مهارتی مظفر شودیروف دیدید دوامی مهارتی کسبی ورزشی و هنرمندی مظفر شودیروف رو ما در ادامه برنامه ورزشی قویتن یعنی تمرین اول خواهیم دید شبکه ما رو ترک نکنید با ما باشید. ҳунарманди ҷавону маъруфи тоҷик музаффар шодиев 24 ноябри соли 1985 дар шаҳри душанбе таваллуд шудааст. соли 2009 донишгоҳи тиҷоратӣ ва баъдан соли 2011 дар иёлоти муттаҳидаи амрико дар Ahura Art Science School курси коргардониро хатм намудааст. мавсуф ҳамчунин соли 2014 курси актериро дар театри ба номи Владимир Маяковский хатм намудааст. филмҳое ки дар онҳо музаффар шодиев нақш офаридааст инҳоянд: беҳуда хорам мекунӣ соли 2009, убури сангин соли 2009, сукут 1 соли 2010, сукут 2 соли 2012, аз ман мараф соли 2015, кин соли 2016, риё соли 2019, оиладор соҳиби 4 фарзанд. салом бинандагони азиз, ин шоу барномаи варзиши қавитан аст ки боз мо мазури шумо мегардонем. инак бинандагони азиз, дар барномаи навбатии варзиши қавитан ҳунарманди ҷавон ва ҳунарманди боистеъдод муваффақ ки имрӯз кинои тоҷик бо маҳорати касбӣ музаффар шодиев ки табақаи ҷавонон ва наврасону кӯҳансолон тамошо мекунанд имрӯз хурсанд ва шод ҳастанд ки як ҳунарманде ки имрӯз кинои тоҷикро дар арсаи байналмилмӣ бардоштааст бо ҳунарнамоии ҳирфаӣ ва замонавӣ ки филмҳояш басо ҷолиб ва диданӣ ҳастанд. акнун тамошобинони азиз барномаи варзиши қавитанро мазури шумо мегардонем. имрӯз 4 зинаи варзишӣ аст ки ҳамроҳи мо музаффар шодиев мегузаранд ва сабқаи санҷиши сувории бадани худашон чӣ кор мекунанд пешниҳод мегардонанд. аз ҳамин хотир шумо бо мо бошед. пеш аз оне ки тамринро шурӯъ кунем ду тамрини оддии баданро гармсозӣ яъне пешкаш гардонида баъдан тамринро чӣ кор мекунем шурӯъ мекунем. саломат бошед бародари азиз. мо гуфтанем ки ҳамчун коргардони ҷавон музаффар шодиев саломи худро ба кулли бинандагони телевизиони варзиш мерасонем. имрӯз мо камака кам бошад ҳунари худро ба шумо нишон медиҳем ки ҳунармандонам бояд ба варзиш машғул бошанд. хуб тамошобинони азиз, бузурге гуфтааст санъати кино аз ҳама санъати муҳим аст. яъне кино агар ба инсон ғизои маънавӣ диҳад варзиш ҳам ба инсон ғизои маънавӣ медиҳаду баданро чӣ кор мекунад қавӣ мегардонад. аз ҳамин хотир ба фикри шумо пайвастагии кино ба варзиш андеша ин аст ки кино варзиш ин муаррифӣ мекунад миллата тарбия мекунад миллата. аз ҳамин сабаб агар ҳунарманде ки ба варзиш машғул набоша вай ҳунарманд нест. мешавад ролое ки ҳунарманда сур карда истодаанд ё ки ҳунарманд бояд нақше бозӣ кунад ки як касро вақте ту дар филм мисол заданӣ мешавӣ ту бояд монанд бошӣ. агар вақте ки монанд набошӣ ҳеҷ кас бовар намекунад. на фақат бояд ҳунарманд ҳамаи мо бояд ба варзиш машғул бошем. ба падаромон ба бародаромон ба тамоми оилаомон тавсия метиҳем ки ақаллан як рӯзда 1 соат вақт ҷидо кунем ба варзиш машғул бошем. на фишорамон баланд мешавад, на гӯем ки пойҳоямон намак мегирад, на дигар ҷоамон дард мекунад. аз сабабе ки баъзе нафарое ҳаст ки рӯзи тобигоро дар сари чамбараки мошин нишастанд. баъзе нафарое ки мо гӯем ки ба дигар корҳои компютерӣ машғул ҳастем тобигони аллакай миёнаи мо намак мегирад. агар шавад ки як рӯзда як бор 1 соат мо вақт ҷидо кунем ба варзиш машғул шавем ки бовар кунед ба фикри ман ҳамчун ҳунарманд ин беҳтарин мешавад. ин тавсияи шумо ба кулли мардум буд. тавсияи хусусан музаффар шодиев. шумо худатон ба варзиш машғул мешавед? оё режими ҳамарӯзаи шумо чӣ гуна аст? кадом намуди варзишро дӯст медоред меписандед машғул мешавед? ман рости гап аз хурдӣ кӯдак будам ман чӣ хеле ҳунарманд шудам. ман аз хурдӣ дар синфи 2 мехондам. ман кумири Жан-Клод Ван Дам будам. вақте як филм бароварда буд ба русӣ кравави спорт ном дошт гӯё ки ман ҳар рӯз кӯдак будам шпагат мешитам дар хона. ҳатто дари хонада медаромадем почарам мебардоштем рост шпагатора ҳуй мекардем. аз ҳамин сабаб устоди ман Фотеҳ Табаров аст дар тоҷварз гӯем ки кунфу ҷикундо ин чизҳоро дарс медиҳад. худамон беҳад завқ дорам дар варзиш. як муддати 4 моҳ мешавад ки дар варзиш машғул набудем аз сабабе ки имсол мо 2 филм ба навор гирифтем 2 филм пешкаш кардем. ако ин барномаи шумо барои ман як такон шуд.
بهترین بهترین است. ما تماشاگران عزیز کمی این تمرین عادی است. این نمود ورزشی که ما تمرینی که ما اجرا کردیم این برای پورا آبتاب یافتن گرمشوی بدن است. یعنی تمام عضوهای بدن مشک‌های بدن گرم میشوند آبتاب مییابند. از همین خاطر ما حرکت کردیم. یک بار دیگر یعنی از راستا با استویکا میگن از راستای راست ما میستیم دست رو برداشته کمی یعنی با استیلو میگن مثل واندام چاکرونیس سیوین شیگل مثلا حرکت میکنیم. امروزی مظفر شدید. استیل شما وقت استیل بروسلی ها؟ استیل بروسلی است البته. حرکت میتوانیم ایواز کنیم میتوانیم پیشرفتی با حرکت کردیم. ضربه باور کنیم ما خودش ما هر روز میبینیم یک جا ماشک سر میکنیم. البته ورزش خوب است. ما مثلا چقدر شما قد کردید ما نیز در کودکی واندام رو تماشا میکردیم. بسیار خیلی نابغه هم گویم حساب میشوند. اکوایو هم بگیم ورزشگر بودن هم هنرمند بودن. از سبب کینو این خودش یک مهارتی هست که ورزشگر را با تیز معرفی میکنه. از همین سبب اگر نه حاضر بعضی ورزشگرایی که خمون داریم ما همچون هنرمند جوان بگیم که هنرمندای جوان ورزشگرای جوان میان‌دارگی خود رو با اساسگذار اصول و عادت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میرسونیم که در 30 سال استقلالیت برای ما تالارای ورزش هست که چه خیلی خوب ما بگیم با مشق آماده میشیم اعصابا رو آرام میکنیم همه طرفا. برادران عزیز دوست و رفیق نزدیکی نابغه کینوی گالیوود ژان کلود واندام مظفر شدید. سلام باشه. تشکر. خیلی مستحکم. عجیب. آسان و شما برای بازی مثلا خوبی کسبی ورزشیتون اینو هر کس میفهمد که ورزش است ضربه زدن. خب تماشاگران عزیز اکنون میگذاریم با تمرین اولی برنامه ورزشی قویتن. ما الان پایها رو در بالای توپایی که شما میبینید توپای ورزشی میگذاریم. الان خیلی میتوانیم مشت‌ها رو مونیم. بله درست است. 10 حد نهایی 15 تا ارجمانی میکنیم دست قد یعنی بعداً با استیلو پلانکا میگوین اجرا میکنیم. میرویم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 من فکرم بس از پلانکا میستیم. ولی یک 18 دقیقه این یعنی سنجشی استوری بدن است. بینگونی عزیز همه عملهایی که ما اجرا کرده شدیم همه صاف جدی هستند. یگون قلابی نیست. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 شروع کنید. بهترین باور کنید اگر ما هر روز با هم خیلی با ورزش آماده باشیم یگان جای بدنی ما درد نمیبینه. درد نمیبینه. تشکر زیاد. ما حاضر میدونید چی کمتر می‌نشینیم. یک قدم‌های نخستینتون در جدای کینو. عبدالرحیم برادر عزیز خیلی شما گفتید ما از کودکی ما گفتم من اولی که من در صنف 2 می‌خوندم فیلم‌های گالیوود بالیوود رو بسیار تماشا می‌کردم. از همون کودکی وجه در دل بود. خیلی که میگن در دیگه چیزی که هست در کاولیز میبره همون خیلی بوده. بعد اینجا خوندیم اول گویم که دانشگاه دولتی تجارتی رو ختم کردیم. بعد وای 2 سال کورسی هنرمندی رو خوندیم. بعد از وای اون طرفای آمریکا رفتیم در اونجا با کورس‌های گذاشتیم کورس‌های کارگردانی گذاشتیم اومدیم سر کردیم. اگه بعضی نفران میگویند من حیران میشم با کار مشغول نمیشوند این کار نمیشود او کار نمیشود. اگر انسانی که هنر خود رو دوست دارد با همه مقصد و مرام میرسد. از همین سبب خیلی گویم که یکم فیلمی که ما سر کردیم این فیلمی حکایت خواجه میگفتم. در وای فیلم یک ماه با اونها مشغول بودم. کارگردان ستاری ولی بود در خوجان همین قمی گفتم آخی آقا جان نقش ما کی سر میشود که ما نقش بازی کنیم اواکی 25 روز گذشت. گفتن که با نزدیکی نقش تو سر میشه. ما 30 روزه که داوجه ایستادیم نقش ما چی بود است از همون درونی باغ همین تا میگذاریم. ما عاشقی دختر شاه باید دوزم هم درونی باغ
мегзарем мара дастгир мекунанд тамом ҳами қаро 15 минут мо як моҳ ҳамуҷа бо ҳавои истодагием. хаз аз ин сабаб мақсад аз ин корҳо ман розӣ ҳастам. бисёри корҳо дар таҷриба меомӯзӣ. баъд аз вай мо филми Сукутро гирифтем. филми Сукут 1, баъд Сукут 2 буромад дар тарафҳои Амрико. баъд аз вай филми Кинро гирифтем. Кин яъне кина гирифтани инсонҳо. кина гирифтан кори хуб нест. баъд аз вай филми Риёро гирифтем. Риё яъне инсонҳои риёкор. риёкор будан дар дунё и кори хуб нест. баъд аз вай филми Осиро гирифтем. филми Оси 3 рӯз пеш дар шабакаҳои интернетӣ буромад. Оси гуфта ин ном инсонҳои гунаҳгорро ҳисоб мекунад. мақсад баъзе инсоне ки дар ҳаёт ҳаст ки корҳои хато мекунад, шояд худро тамошо кунад ислоҳ шавад гуфтада. аз ҳамин сабаб аз ҳунари худ розӣ ҳастем. худо ба шукр аз давлати худ розӣ ҳастем ки дастгириҳои зиёд мешавад. агар худмон ҳаракат кунем бедастгирӣ намемонем. акнун тамошо кунед даври дуюмро як бор дигар иҷро мекунем, баъдан мегзорем баъд тамрини дуюми барномаи варзиши қавитан. шабакаамро тарк накунед. меравем. Я. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зафар чило донес мекунед? Сатфои. Рафтем, да. Мушкил нест? Нест. бале, ин амал худаш мушкил аст. о дар ҳаво масалан Бале. бо ту мондан фикр мекунам ба асас планка мегузорем. бале бале ба истило ягони азиз, ин амале ки мо иҷро мекунем беҳад мушкил аст. мо гӯё ки пойҳоямон дар ҳаво аст, назар ба дар замин гузоштан мушкилтар мешавад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 3, 2, 2, 2, 2. баъди 2 ба фикрам 1, 2. беҳтарин. саломат бошед. тамрини дуюми мо як мартиба каме масалан ин резини мо сахтарам бошад, ба ҳар ҳол барои ин тамрин мулоимтар дар кор буд. неки мо иҷро мекунем. ана ҳамин ҳаракатро 1, 2, 3, 4, 5, 6 масалан 10 то иҷро карда, каме масалан бо зонуқат нишаста 10 маротиба баъдан пойҳоро бароварда ба истилоҳ бёрпи мегӯянд, яъне аз адброс иҷро карда 5-6 та зарба дар осмон чӣ кор мекунем, иҷро мекунем. инам бошад тамрини ба истилоҳ интенсиви аст. Музаффар 1, 2, 3 меравем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 васас ба зонуқат каме бале бале мешавад. меравем. 10 то меравем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. меравем. бёрпи иҷро мекунем. бале рафтем. ҷаҳида 5-6 удар. бо як бор дигар. ҷаҳида 5-6 бор дигар. бо як бор дигар. ҷаҳида 5-6 зарба. бо як бор дигар. ҷаҳида 5-6 зарба. чел катонест. беҳтарин бовар кунед. аз пойгои аҷаму машқа сар мекунем. тамринро шурӯъ мекунем. хуб, мо акнун дар мавриди тамрин суҳбат кардем. баъзе хуб тавсияҳо низ буданд. акнун саволи навбати ман чунин аст ки имрӯз навбале ки имрӯз гузашт кинои тоҷик 92 сола шуд. ба наздики кинои тоҷик 92 сола шуд. аз ҳамин хотир имрӯз коргардонҳо ва ҳунармандони ҷавони имрӯзаи мо яъне бо филмҳояшон дар арсаи ҷаҳонӣ ҷоиза гирифта истоданд. аз гуна шумо низ бо филмҳоятон ҳам ҷоиза гирифтаед ва ҳам муваффақ гардидаед. шумо масалан нафароне ки ба филм ҷалб мешаванд аз рӯи сурат зоҳиран масалан баҳо медиҳед, ҷалб мекунед ки масалан маҳорату малакаи варзишии мо низ ба инобат мегиред. ако рости гап ҳастае нақшое ки масъалаи варзиширо ба инобат мегирем. нафаре ҳаст ки вай дар ҳаёт ба варзиш омода нест. чӣ хел вайро ман дар нақше мегирем ки бояд бозӣ кунад ҳамун чизое ки дар кор аст ва ҳаракатое ки дар кор аст ай уҳдаш намебирояд. ако ман намедонам шумо шояд ман ҳамихе гуфтесе ки ягон филм дар ман шуморо даъват кунам. тамом дар филми оянда якҷоя
бо ташаккури зиёд. бародари азиз нақшои Джейсон Стэтхэма бозӣ мекунанд. Саломат бошед. Музаффар, бародари азиз, ман ифтихор дорам ки шумо ин таклифро кардед. Манзури ман шояд ҳамин ҳам бошад, шояд манзури ман он буд ки имрӯз чаро мо масалан филмҳои мисли ана ҳамун Джеймс Стэтхэм гуфтед, Жан-Клод Ван Дам гуфтед, чаро шумо дигарон масалан анамин корҳоро накунанд. Як масалан филмҳои зинда баҳри мардум боз чоре ки шумо Риё Сукут, мо ҷавоно бачаҳо бисёр интизор будем. Ҳамин филмҳои Сукутро рафиқони ман бисёр тамошо мекарданд. Ҳатто дар донишгоҳ низ ҳастанд омӯзгороне ки мухлисӣ мекунанд анами филмҳои шуморо. Боз зиёдтар шавад сафар. Акӯ бовар мекунед чӣ хеле ки мегӯянд агар ҳар як инсон ҳунари худро дӯст дорад, касби худро дӯст дорад. Масалан, ман ҳунарманд ҳастам, касби ман мақсад кино аст. Ман ҳаракат мекунам, киноро пеш барам. Шумо варзиша пеш баред, як кас дигар ҳунари худша пеш барад, боварӣ дорем ки беҳтарин мешавад. Аз ҳамин сабаб ҳаракат мекунем мо дар оянда ки филмҳои хуб, манзарое ки дар Тоҷикистони азизи мо аст, мо баёд ба дигар давлатҳо нишон диҳем, саёдо бисёр шаванд биёянд ватани мо. Кадом таъмро масалан дӯст медоред ва шумо писанд аст? Хӯрок, ош, хурутоб, шакароб масалан соати 11 яки шаб мехӯранд. Ростегӯ ба ман хурутоб, шакароб хаяки угем хӯрокҳои миллӣ аз ҳама дӯст медорему. Ман дӯст медорам ҳамин хомшӯрбо мегӯем ку кулчаи гарма кати. О ид мешад ку саҳар кати ҳамун ида хонада модар дар дек хомшӯрбо андохтаган кулчаи гарма кати. Раҳмат ба ин хел модар. Кай мешавад ки мо ҳам хел кулча хӯрем? Биен рӯзи ид ҳама каса хонаи мо бие хомшӯрбо кулчаи гарм банонтона. Ташаккури зиёд. Саволҳои кӯтоҳ буданд, бо савол ҳастам. Бинагони азиз, мо маълумотҳои мухтасар аз ҷониби Музаффар Шодиев фаҳмидем, шунидем ва як саволи дигар дорам, баъдан мегзорем, баъд тамрини севими баромебарем. Капитан Оз Пастар, варзишгар. Хуб, идеали шумо дар зиндагӣ ки аст? Леонардо Ди Каприо ҳунарманде аст ки ман нақшоша тамошо мекунам, бовар кунед роҳат мекунам ай чиз. Баъд ай варзишгарои хумон идеал аст. Бародари азизи мо Нурулло Алиев, Муин Ғафуров, Наимҷон, ин бародарое ҳастанд ки мисол идеал ҳастанд. Мисол дӯст медорам ин касоро. Ма бигем ки дар ҳар як сомонаҳои интернетӣ ман лайк мемонам. ҳар вақте ки онҳо ба муғориба мебароянд, бовар ки ман тамоми дӯсторам мегӯям ки фалон рӯз фалон варзишгари мо ба муғориба мебарояд, якҷоя бояд мо чӣ кунем? Дастгирӣ кунем. Мо бояд дӯст дорем варзишгарои худа, ҳунармандои худа. Аввал мо бояд варзишгарои худамона дӯст дорем, баъд берун аз кишвара. Вақте ки ҳар як варзишгари мо сабқат мекунад, муҳим нест ки вай номдор аст ё ки беном аст. Мо мешунем ки фалон варзишгари тоҷик сабқат дорад, бовар кунем мо ҳама ҷавонора ҷалб мекунем ки мо бояд якҷоягӣ онҳоро дастгирӣ кунем. аз ҳамин сабаб гуфтанем ки варзишгарои тоҷик мо бо шумо ҳастем, шумо зиқ нашавед. Мо ҳаракат мекунем ки ватани худро якҷоя пеш барем. Албатта Нурулло Алиев ва Муин Ғафуров омода шавед дар барномаи навбатӣ шоу барномаи варзиши Капитан. Сабқати Музаффар Шодиев ва Нурулло Алиев чӣ мешавад? Баргузор мегардад. Ин рӯзҳои наздик ё ояндаи наздик ба манзури шумо мегардонем. Саломат бошед. Акнун тамрини навбатӣ, яъне тамрини охирони барномаи варзиши Капитанро манзури шумо мегардонем. Чавакаямро тарк накунед. Бомон бошед. Одатан ин чун анъана шудааст, мо ҳар як иштирокчиро зарбаҳои даст ва пойҳоро чӣ кор мекунем? Месанҷем. Ин сабқат аст, санҷиш аст. Имрӯз Музаффар Шодиев чӣ кор мекунад? Бартари ман фикр мекунам дар пойҳо ва даст доранд назар ба гӯштин. Бале, саломат бошед. Шумо масалан як-ду масалан зарба мезанед аз чап. Бале, бале. Чап, рост, остатар ки эҳтиёт. Бале, боз як-ду. Одатан бояд аз профессионалӣ бояд дастпӯш ва бинд бояд бошад, лекин Музаффар хоҳиш карданд ки Абдурабӣ биё чӣ кор мекунӣ ту пичатин хел дастпӯш. Ака гуфтем ки мо бой буромадесем ки чизе аст одира нишон тиҳем. Дастпӯш бояд бошаву хайр. Бале, бале. Як-ду. Як-ду ҳамон чизе ки рафтем. Бале, бале. Оли. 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 Як-ду баъд ана ҳамун зарбаи Ван Дам бо пӯ. Аҳсан, хеле ҳеҷ гап нест. Ту бахшиш мо зиёд шуд, ягон зарба меояд. Аҳсан, акун камтар пӯй сахттар бо пӯй. Бо пӯй сахттар? Бале, бале, сахттар. Ки мо анамин ҳолатро бинем. Бале. Аҳсан, аҳсан. Акун дарҳол мегузарем ба ан ҳамун барои ишкам прессе ки мо гуфта будем.
бале пойраками бардошта модастет меравам 1 2 3 40 ё 50 маротиба 20 30 то фикр мекунам бас аст. Намадну си сап шуд беҳтарин. нагони азизи намуди машқ яъне барои шикам буд, махсусан барои бартараф кардани чарбҳои зудатӣ буд. Бисёр намуди олӣ аст. Як бор дигар мо Музаффар Шодиевро ташаккур ва сипосгузор мекунем, ки дар барномаи варзиши қавитан ширкат варзидан ва ана ҳамон маҳорату малакаи варзишиашонро пешкаши мо гардонидан. Ин буд як ҳам тавсия ва ҳам як пешниҳодҳои ҷолиб аз ҷониби Музаффар Шодиев. Агар ягон таманниё дошта бошед, ягон ният тасмим дошта бошед барои мухлисон, марҳамат. саломат бошед бародари азиз Абдурабиҷон. ман ҳамчун миннатдории худро ба телевизиони варзиш мерасонем, ки мо ҳунармандонро шумо эҳтиром карде, даъват карде. бисёр аз ин чиз мо хурсанд шудем барои эҳтироми шумо. мо ҳаракат мекунем, ки дар оянда филмҳои варзишӣ баҳри шумо тамошобинон пешниҳод кунем, ки филмҳои мо низ аз телевизиони варзиш пешкаши шумо гарданд. саломат бошед. саломат бошед. акнун нагони азиз, дар охири барномачун ана мо як тӯҳфаи хоксорона хурдакак дорем баҳри иштирокчиён. инро низ мо ҳадя мекунем ба иштирокчиён. ин бошад тӯҳфаи мо аз марказҳои савдои ёвар аст. ёвар ёваре мо дар зиндагӣ аст. мо пайваста таъкид мекунем маҳсулотҳои босифат дорад. аз ҳамин хотир ҳамеша боёвар бошед, чунки дар зиндагӣ ягона кӯмакрасони шумо ин ёвар аст. марҳамат. саломат бошед бародари азиз. раҳмати калон барои шумо, барои маркази савдои ёвар. ин тӯҳфа як чизе аст, ки мо худо ба шукр бигем, ки аз ҳичи ҳамаи мо ҳамватанон аз ҳичи камбуд нестем, лекин ба ҳамаи шумо тавсия метиҳем, ки якдигариро тӯҳфа кунед. чизе ки аз дастон мебиёд, тӯҳфа инсонро шод мекунад. раҳмати калон барои ҳама тараф мо миннатдории худро ҳунармандон ба шумо низ бародари азиз Абдурабиҷон ба телевизиони варзиш ва ба маркази савдои ёвар варзишгаро ҳунармандонро дастгирӣ карда истодаям. мо пеш рафта истодаем. дар оянда филмҳои беҳтарин пешкаши ҳамаи шумо мегардад. ҳамеша тарғибгари тарзи ҳаёти солим бошед. қавитан, Тоҷикистон ба пеш.